салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо барои мо хеле муҳим. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесум. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони гипроазем. як хонага квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 32 метр квадрат нархаш бошад. 130 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи хӯросон, деҳаи замочка. 10 сотиқ замин ва хона 3 этажа мебошад. дар якум этаж 2 дар хона баня ва дар дуюм хона бошад. як дар хона бо зал, меҳмонхона ва кухнӣ мебошад. нархаш бошад 320 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. 90% хона ремонт кардагӣ аст. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ленинский район. духонага квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 39 метр квадрат нархаш бошад. 90 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. ремонти миёна дорад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. доми кӯҳна мебошад. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи сино, рӯпарӯи ресторани самандар. як хонага квартира дар якум этаж қарор дорад. 43 метр квадрат нархаш бошад. 189 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар наздикии хона мактаб, садик мебошад. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, райони балх. духонага квартира дар сеюм этаж қарор дорад. 54 метр квадрат нархаш бошад. 200 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад. срочно фурӯхта мешавад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, дар центр, дар пеши пединститут. духонага квартира дар 11 этаж қарор дорад. 53 метр квадрат мебошад. нархаш бошад 380 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда дар дастон метиҳанд. фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона срочно фурӯхта мешавад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар, қурғонтепа, 14 микрорайон. як хонага квартира дар 9 этаж қарор дорад. 45 метр квадрат нархаш бошад. 155 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сви доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. дорои лифти нави замонавӣ мебошад. бо чип кор мекунанд. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.